Салом дӯстони азиз, иншолло ки хубен. Моам шукри худо созон. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Духталои шамин садик лафтест. Ҳама барф борида, ҳама ҷо пури барф духтаро. Мо садик рафтестем. Ҳоз мерем ба Мадина, шояд тортак мегирем. Ак чанд қана рафта буд. Баъд мерем. Қадар барф борда. Магазин омадем. Магазин маҳкама. Ай 8 ҳуй мекнозик. Ба 5 мин пас 8 мешава соат. Духтаро ина справкаш. Ҷада либосакош. Либосакошо гирифтем. Духтаро иҷа тортакш гирифтем. Шоколадакш гирифтем, подарочный пакет. База медозем шона. Духтаро, думаю, что хуш шуд. Духтарои хушрӯи ма, ма дар иҷа шумода ширкати Фаберлика тавсия метиҳем, ки анами дӯсти беҳтарини ма Фирӯзаҷон кор мекунад, мехоҳад шуморо ба кор даъват кунад. Кор дар хона духтаро тариқи телефон буда, маоши хуба ба даст меорем. Беҳтаринои ма, то ҷое ки шумо фикр кардестем, Фирӯза ва дигар занҳои тоҷик миллион миллионҳо кор кардестанд. Шуморо метавонед ки дар ҳамин ширкат бидуроен, кор кунед, чӣ орзуе дорен, ба орзуҳотон бирасен духтаро. Касе ки то ҳол регистратсия шидагӣ нестед дар компанияи Фаберлик, Фирӯзаҷон тайёрае ки корро дар шумо ба тамоми нозукиш бифаҳмона ва то ба по хестантона ёрдам кунад. Духтаро, ман Фирӯзаро ай ӯ солае ки реклама мекунам, бовар кунед, витсе-директор шидагиай беҳад ойлики хуб мегирад духтаро. Шуморо метавонед ки бидуроен қатъиян ҳамин дугонаи ма кор кунед. Духтарои хушрӯи ма, шумо ба хонатон ҳастед, духи, рексона, шампун, средство барои тозагӣ харидорӣ мекунед ку ай магазин. Шумо метавонед ки ай компанияи Фаберлик харидорӣ кунед, ҳам ойлик мегиред, ҳам бонус ҷамъ мекунед ва ҳам ай тарафи наставникотон подаркҳои беҳтарин мегиред. Духтарои хушрӯи ман, ногуфта намонад ки Фирӯзаҷон ютуб канали худша кушодаи нав. Бидуроем, подписатсия кунед, дар таи комментарияш ай номи канали Мадина бигем бинависем, беҳад хурсанд мешавам. Каналаш пухтупаз ай духтаро, подписатсия кунед. Пешакӣ раҳмат. Духтарои хушрӯи ма, як бор дигар созен хубен. Иҷада духтаро ма питса дар сковородка тайёр кардастам. Хостум шумо дар навор кунам. Питсаи мода як дона тухм, сметана, орд, намак дар корай тамом духтаро. Инам хеле тайёр мекунем. Я 3 қошуқ сметана да 2 қошуқак орд медозем. Тайёр мекунем. Хамиршам хеле сустакак мехелем духтаро. Шуморам як бор тайёр кунед, шояд ки маъқултон мешавад духтаро. Ҷада ман хамирша кардам, помидору болгариша реза кардам, сирша реза карда тайёр карда будам. Инам хеле духтаро дар сковородка камтарак рӯған мекунем. Хамирмона медозем дар сковородка, баъдан кетчуп медозем духтаро. Алови паста какда мемонем. Баъдам хеле болгарию помидор начинкоша дар болош мемонем. Даҳанакиша камтарак мепӯшем. Баъд камтарак истод духтаро, чизаш мекунем. Баъд сирша медозем охирда. Духтарои хушрӯи ма, ҳамаи шумо дар раҳмати Аллоҳ ки маро дастгирӣ мекунед, тамошо мекунед ва беҳтарин суханҳоро менависонед. Ай ҳаматон миннатдорум, ҳаматонро аз барои Аллоҳ дӯст медорум. Подписчикои ма беҳтаринанд. Ман навори дирӯзада чӣ барои садӣ гап зада будам духтаро. Бисёр нависондем ки хай гӯштош ҳалол нестай, ҳалола, я хело нависанд ҳалола, хелу хел. Рости гап ман намедонам, ман ҳамаи пурсидам да садик воспитательницашона, директоршона пурсидам, гуфтанд ки нестай чизи ҳаром, ҳамаш говядинай, чиай мурғай гуфтанд. Барои ҳам қадар чизеро ки ман фаҳмидам, ҳамура гуфтам то на духтарои хушрӯи ма. Иша ки Худованд худаш медонад, ҳалолай ҳалол нестай, не ки як кӯдакомон садик нарава намешава. Садики мактаб. Иҷа духтаро бо мехоҳам, ки саволи апай дига дар ҷавоб бутам. Мега, ки шавҳарам документ дора, худам надорум, кӯдака мешавад садик туғрӣ карда? Албатта, кӯдака садик да туғрӣ карда мешавад, вақте ки шавҳартон документ дошта бошад, духтаро. Ва боз савол доданд, ки агар документ вообще надошта бошем, мешава? Ака, иша ман намедонам, барои бедокументҳо намедонам, барои ин қадар ҳечи гуфта наметавонам, духтаро. Иҷада боша хали шила тайёр кардаистам. Як бор шилара тайёрша дар каналам монда будам. Баъзеҳо нависанд, шила чияй, ман намедонам, дигарҳо чӣ мегӯянд, мо қурғаниҳо шила мегӯем. Шилаи модаам хали сабзӣ, пиёз, болгарӣ, биринҷ, гӯшт, нахӯд, хали чизо дар кораи, духтаро. Инамихай ранг, ями ҳамаи авқотҳо мезирбонемша, томатиш медозем, духтаро, сабзира медозем, намак мекунем, овуш медозем, камтара ки ҷӯшид, баъд биринҷша медозем, духтаро. Баъзеҳо шилаи систаки баъд мекунанд, овдорак, халиш мада намефора, ман хеле беовакша мекунам, духтаро. Чӣ хеле нишон додагимам, хеле тайёр кунед, шояд ки шумода маъқул мешавад. Беҳтаринои ман, касе дар видео маъқулай, каналам дуромад, подписаться кунад. Касе дар маъқул нест, ҳеҷ гап не, хоҳиш мекунам, гапҳои бад нанависонед, духтаро. Лайкотона бимонед, лайк бепулай. Фикрҳои хуби худтон дар комментария бинависонед, ман беҳад хурсанд мешавам. Беҳтаринои ман, иҷада аллакай ман биринҷша шуштум, дохтум, тайёр шуд хӯроки ман. Ман ба телефон гап задиста будам, вақт надоштум, ки биринҷша дохтана шуморо навор кунам. Инам хеле тайёр шид, беҳад болаззатакай. Шуморам тайёр кунем, попробовать кунем, каси хӯрдагӣ нест. Анам хе, духтаро, иҷада аллакай хӯроки мо омода шид, мо ужин кардем, бо шуморо навор кардам, духтаро. Баъд савол метиҳем, ки барои Ёсамин пособия мегирен? Не, беҳтарини ман, пособия намегирам, барое ки ман туғрӣ кардагӣ нестам, ман ягон пул дар Москва гирифтагӣ нестам. Ӯра даводав мекунӣ, туғрӣ мекунӣ, шавҳари ман нағз намебинам хеле документбозира, даводава, барои он қадар накардагиай. Манам худам намемонад, ки бирам туғрӣ кунам. Барои он қадар ман ягон пул гирифтагӣ нестам, на пособия, на материнский плата, на ягон чӣ. Апоҳом мегиранд, не ки ман гирифтагӣ нестам, духтаро. Ана михе, беҳтаринои ман, бо дар иҷа савол додагием, ки агар гражданин набошем, хона гирифта метавонем ипотека? Ростӣ, ака, ман уқай хушрӯ намедонам, не ки вақте ки мо хона гирифта иста будем, ҳамин паспорти ман тайёр набуд, ман вид на жительство доштам. Дар ҳамон хона харидан моро гуфтанд, ки хона ба номи ин намешава, барое ки и паспорт надорад, паспорти сурх. Не ки ман вид на жительство доштам. Баъд хона тоқа ба номи шавҳарам гузашт. Барои ҳам қадар фикр мекунам, ки бепаспорт хона гирифта наметавонед шумо, духтаро. Ана михе, иҷада, духтаро, голубцы карда будам. Хай, ӯ рӯз голубцы тайёр кардам, навор карда будам, барои ҳам қадар дар иҷа навор накардам голубцы ра. Хай, тайёр ша, камакак шумода навор кардам. Иҷада, духтаро, шавҳарам хеле анору, клубнику, картошка овард, бо шумода камтар навор кардам. Беҳтаринои ман, фикр мекунам, камтаракиам бошад, чизи медонистагима дар шумо гуфтам. Чизеро ки намедонам, духтаро, намехоҳам, ки дурӯғ бугӯм, мисол, ай пеши худам гап занам. Чизеро ки дидам, медонам, гузашта ай сарам, ҳамон саволотонда ҷавоб додам. Духтарои хушрӯи ман, иҷа мо ай Магнит омадем, камтарак распаковка, чек чӣ гирифтем, ба шумо нишон медиҳам. Духтаракои хушрӯи ман, ина мо ай магазин омадем, нишон додем. Самина чипсы харидем, духтаро, кукурузаш харидем. Шоколадш гирифтем, кирешкиш гирифтем, духтаро. Ча камтарак помидор гирифтем, якта шир гирифтам, духтаро, сметана гирифтам. Ча бо самина печень гирифтем, печень беҳад бамазза акай. Хелеш гирифтем, духтаро. Фақат ба ҳамин принсессара мехарем. Ҷало бахча чӣ гирифтесамин? Якта тухм гирифтем, духтаро. Семечка гирифтам. Рӯзам хеле вафли хӯрдум, беҳад бамаза буд. Имрӯз гирифтем як таба хӯрдум. Ҷои монда буданд салатхон дастархонум, бамазае буд ки харидам. Ин хеле торта гирифтам. Вақт мо ба шавҳармон чӣ гирифтам, духтаро? Банан гирифтам камтарак. Ҷои Усаминда дута Актимел гирифтем. Актимелай, Имунелай, намедонам. Дар инҷа боша якта орд гирифтам, духтаро. Якта хлеби сиё свежий, дай мулоимак. Хлеби сиё. Инам қадар чиз гирифтем, духтаро. 1400 сум шид. 1100 чанд сум як чек, 188 сум як чек. Бо отдельно замин шоколад гирифт. 229 сум як чек. Хулос ки духтаро, инам хеле чизако гирифтем. Распаковка чеки имрӯзаи мо. Духтарако, сума лайкола монем, подписаться кунем, колокольчика букунем, ки канало нави моро тамошо кунем. Хай. Инаи духтаро, инеро мепурсен. Тортак медовикай, беҳад бамазаакай, сию чанд рублай, 37 рублай, чанд рублай. Ина, беҳад хушрӯаке аст ки хеле крем-премош чизош бисёр нестай, да? Бамазаакай. Нигоҳ ку апошака. Шона да гап нест. Хайр, духтарҷон. Хайр. Духтарои хушрӯи ма бо гуфтем ки глемота нишон буте ва ки ҷо харидӣ. Духтаро, глема ай чӣ харидам? Ай бозори Садовод харидам, ай тоҷикои худмон. Намедонам глема, ай қолина, ай палос, ай чи ай. Ина хоҳиш кардем, апаҷон. Ин 6000 да харидем. Ҳоз дигариша нишон метам. Боша 5000 да. Ина дигариш, духтаро, хоҳиш кардем, шуморо навор кардам. Иҷа навора ба охир мерасонам, дӯстони азизи ман. Худованд ҳама ҳақта нигаҳбон бошад, дар ки ҷое бошен, сиҳат саломат бошен. Худованд ҳама ҳақат соҳиби фарзанд шавен, ҳама вақт хушбахт бошен, ҳеҷ вақт ноумед нашавен. Фикр мекунам ки каме ҳам бошад дар видеои ма хурсанд шудем. Худо нигаҳбон то видеоҳои оянда, беҳтаринои ман.